дар паёми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкидан омада ки бо мақсади мусоидат ба рушди бахши молиявӣ зарур аст ки пардохти ҳамаи андозҳо ва боҷҳои давлатӣ барои додани иҷозат ва иҷозатномаҳо, ҷаримаҳо, маблағи суғуртаи ҳатмии давлатӣ, хизматрасониҳои коммуналӣ ва дигар намудҳои хизматрасонии давлатӣ пурра ба таври ғайринақдӣ ба роҳ монда шавад. Ҳамзамон вобаста ба ин 22 июни соли ҷорӣ фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар бораи тадбирҳои вусъат додани ҳисоббаробаркунонии ғайринақдӣ ба тасвиб расид ки аз 7 банд иборат буда, дар он сохтору вазоратҳои марбута баҳри татбиқи ин фармон муваззаф гардиданд. Имрӯзҳо соҳаи бонкдории вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон баҳри татбиқи ин фармони президенти мамлакат ва таъкиду супоришҳои сарвари давлат дар паёми ироашудаи солҳои 2022-2023 вобаста ба вусъат додани ҳисоббаробаркунонии ғайринақдӣ тадбирандешӣ намуда, дар самти баланд бардоштани қобилияти пардохти низоми бонкӣ, дар сатҳи пешбинишуда нигоҳ доштани таваррум, инчунин таъмин намудани фаъолияти самараноки низоми пардохтҳо ва ба роҳ мондани пардохтҳои ғайринақдӣ дар идораву корхонаҳо, донишгоҳ, омӯзишгоҳҳо ва дигар муассисаҳо семинару корҳои фаҳмондадиҳиро ба роҳ монда, афзалиятҳои асосии ҳисоббаробаркунонии ғайринақдиро баррасӣ доранд. ҳисоббаробаркунонии ғайринақдӣ ки пардохтҳои беистифодаи пули нақдро дар назар дорад, тибқи кортҳои пардохтии бонкӣ, супоришномаҳои пардохтӣ, пулҳои электронӣ, ҳамёнҳои электронӣ ва дигар пардохтҳои электронӣ анҷом дода мешаванд. Дилрабош Худмонбек ва муҳосиби дараҷаи якум оид ба кортҳои бонкии Бонки давлатии амонатгузории Амонатбонк қайд намуд ки дар замони муосир воситаҳои ҳисоббаробаркунонии ғайринақдӣ ба зинаи сифатан нави таҳаввулоти худ қадам мегузоранд. Ном бурда изҳор дошт ки бо ҳадафи саҳмгузорӣ дар татбиқи ҳукумати электронӣ, рушди хизматрасониҳои мухталиф электронии бонкӣ, пешниҳоди маҳсулотҳои бонкии бозоргир, таҳкими интернет банкинг ва вусъати ҳисоббаробаркунонии ғайринақдӣ, Бонки давлатии амонатгузории Амонатбонк дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон барои мизоҷон замимаи мобилии Амонат Мобайлро манзур намудааст. ҳисоббаробаркуниҳои ғайринақдӣ ино пардохтҳое мебошанд ки бе истифодаи пули нақд борои истифодаи кортҳои пардохтии бонкӣ, хамёнҳои электронӣ ва пулҳои электронӣ анҷом дода мешаванд. яъне ҳар яке мо вазифадор ҳастем ки аз ҳисоббаробаркуниҳои ғайринақдӣ истифода барем, чунки манфиатнок аст, сабукӣ меорад, хеле усули осон ва сабук ҳаст барои мо. Бонки амонатгузории ҷумҳурии Тоҷикистон барои мизоҷон замимабарномаи Амонат Мобайлро баррасӣ намудааст ки мардум метавонанд аз он бемамонат истифода намоянд. Он нафароне ки корт надоранд метавонанд ба бонк муроҷиат карда, бо шиносномаашон муроҷиат карда аз бонк кортҳои фарогирро ба худ дастрас намоянд. Замимаи мобилии Амонат Мобайлро дар телефонҳо ё дигар таҷҳизотҳои электронӣ насб намуда, ҳар як шаҳрванд бо истифода аз он имконият пайдо менамояд ки ҳисоббаробаркунонии ғайринақдиро васеъ истифода барад. Тавассути он пардохти маблағҳои интернет провайдерҳо, маблағҳои маркази миллии тестӣ, маблағҳои коммуналӣ, пардохти қарз ва фоизҳои он, пур намудани суратҳисобҳои депозитӣ бо пардохти иловагӣ, интиқоли маблағ ба ҳамаи кортҳои миллӣ ва кортҳои Федератсияи Россия, интиқол ба ҳамёнҳои электронии бонкҳои ҷумҳурии Тоҷикистон, интиқол ба ҳамёнҳои электронии хориҷӣ ғайринақдӣ ба роҳ монда мешавад. Тибқи иттилои мутахассисон, айни замон зиёда аз 13 миллион нафар аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон соҳиби кортҳои пардохтии бонкӣ мебошад ки аз ин 1,5 миллиони он ба Амонатбонк тааллуқ дорад.